салом дӯстони азиз, имрӯз дар бораи зубная пастаи ширкати Атоми суҳбат мекунем. Атоми прополис яке аз маҳсулотҳои Корея аст, ки дорои прополис ва чойи сабз аст. Прополис дорои хусусиятҳои табиӣ, бактериявӣ ва зидди илтиҳобӣ мебошад, ки барои муҳофизати милки дандон ва пешгирии пусидани дандон кӯмак мекунад. Чойи сабз нафасро тароват мебахшад ва ба мустаҳкам намудани сири дандон хеле мусоидат мекунад. ва ногуфта намонад, ҳама маҳсулотҳои ширкати Атоми тоза табиӣ буда, ягон краситель, ягон чизи зиёдӣ надоранд. Анами пастаи Атоми ҳамагӣ 500 рубл арзиш дорад. 4 дона дар дурuni қутича ҳастад. ҳар як донаи 50 граммия. дӯстои азиз, ва шумо метавонед ба ширкати Атоми регистратсия шавед ё аз дистрибьюторҳои ширкати Атоми оиди ҳамин паста маълумот гирифта харидорӣ намоед.